дар ҳамоиши соҳибкорони тоҷику рус ки рӯзи 28 март дар палатаи савдо ва саноат баргузор шуд, асосан соҳибкорони шаҳрҳои вилояти ростави Русия бо ҳамтоёни тоҷикистони доир ба ҳамкориҳо суҳбат карданд. истеҳсоли маҳсулоти бозоргир, пайдо кардани шарики тиҷоратӣ дар ҳар ду кишвар аз мавзӯъҳои меҳварии вохӯрӣ буд. В Таджикистане очень много отраслей, с которыми можно сотрудничать. дар тоҷикистон бахшҳои зиёд аст ки мешавад ҳамкорӣ кард, аз ҷумла энергетика. дар ин самт ширкатҳои русия хеле фаъол кор карда истоданд. ҳамкориҳо дар соҳаҳои нақлиёти шаҳрӣ ва ҳам роҳи оҳан идома доранд. ширкате ки ман кор мекунам ба истеҳсоли троллейбус машғул аст ки бо чанд шаҳрҳои тоҷикистон дар нақша дорем ки ин навъи нақлиётро ворид кунем. Развитие транспортного комплекса Таджикистана. соҳибкорони русия ҳамчунин ба масъалаи интиқоли молу коло байни кишварҳои минтақа ва кашфу истихроҷи маъдан дар тоҷикистон таваҷҷӯҳ карданд. مناطق تاجیکستان 93% کوه است. از این خاطر یعنی اکتشاف و استخراج معدن برای ما خیلی مهم است و برای همین در همین ساحه اکتشاف و استخراج معدن در تاجیکستان ما کوشش کرده هستیم که اون چه که شرکت‌های روسیه در خیلی پیشرفته هستند، همین پیشرفتی اونا را در تاجیکستان هم اینه در راه موندیم. русия яке аз шарикони асосии тиҷоратии тоҷикистон аст, ҳарчанд корхонаҳои муштараки саноатӣ байни ду кишвар зиёд нест. ширкатҳои русӣ бозори маводи сӯхт дар тоҷикистонро дар даст доранд ва 60% маводи сӯхти тоҷикистон аз он ҷо ворид мешавад. гардиши мол миёни ду кишвар дар соли гузашта беш аз $1 миллиард ташкил додааст. тоҷикистон ба русия умдатан маҳсулоти кишоварзӣ, алюминӣ ва маҳсулоти насоҷӣ мефурӯшад. шодмон ятим, мардони муҳаммад, озодӣ, душанбе.